Механизмҳои қаллобӣ. Ҳамаи механизмҳои қаллобон ба якдигар монанданд. Биёед яке аз механизмҳои маъмулро дида мебароем. Тасаввур кунед, шумо дар яке аз платформаҳо, масалан Instagram, ба як эълони рафтан ба муҳоҷирати меҳнатӣ дучор мешавед. Ба матни чашмрас аҳамият медиҳед. Кор дар Англия, дар склад, маош 4000 евро. ҳамаи хароҷот ба мисли нақлиёт, манзил, хӯрока аз тарафи худи ташкилот пардохт мешавад. болои ин онҳо бо гирифтани виза ва тайёр кардани ҳуҷҷатҳои лозима ёрӣ медиҳанд. барои маълумоти бештар бо онҳо тамос мегиред тавассути WhatsApp ё Telegram. менеҷери ташкилот бо шумо суҳбати хуб мегузаронад ва бовар мекунонад, ки ҳама чиз қонунӣ аст. ба шумо якчанд ҳуҷҷатҳои лозима ва вебсайти қалбакии худро нишон медиҳад, то ки ягон шубҳа намонад. болои ин ба шумо ягон пешниҳоди хубе мисли тахфиф пешкаш мекунанд ва огоҳ месозад, ки вақти кам мондааст барои номнависӣ, ки барои он пешпардохт лозим аст. шумо ки намехоҳед аз ин пешниҳоди хуб даст кашед, розӣ шуда маблағи пешпардохтро равон мекунед. дар аввал ҳамааш хуб, аммо баъд аз чанд рӯз онҳо ба тамос намебароянд ва ногаҳон вебсайти фиристодаашон низ кор намекунад. ва шумо ин ҷо дарк мекунед, ки ба механизми қаллобон дода шудед. ана ҳамин тавр бисёре аз қаллобон кор мекунанд ва аз одамони зудбовар истифода мебаранд.